дар шаҳри Турсунзода имрӯз 139 муассисаи таълимӣ буда, аз он 71 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 31 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 23 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. Ҳамчунин як хонаи кӯдакон ва 11 кӯдакистонҳои назди шӯъбаи маориф ва корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик фаъолият доранд. чӣ тавре ки маълум гашт, аз тарафи масъулин дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилотӣ барои гузарондани зимистони солҳои 2020 ва 2021 тайёрии ҷиддӣ дида, ангишту ҳезум ва сӯзишворӣ захира карда шудааст. Литсей дорои 19 синфхона мебошад ва дар ҳамаи синфхонаҳо кондитсионер пайваст карда шудааст ва литсей бо хати доимии барқ таъмин карда шудааст. Умуман литсеи президентии шаҳри Турсунзода дар соли таҳсили 2020-2021 барои гузарондани зимистон пурра омода аст. дар муассисаи рақами 11 шаҳри Турсунзода чӣ ки худи шумо дида баромадед, 8 синфхона бо печҳои аловӣ ва 6 синфхона бо печҳои барқӣ таъмин шуданд. Аллакай аз 1 ноябри соли ҷорӣ тайёрӣ ба зимистонгузаронӣ пурра чораандешӣ карда шуда буд ва дар захираи муассиса 6 куб ҳезум, 5 тонн ангишт аллакай дорем ва бо бовари комил гуфта метавонем ки зимистони соли ҷориро бе ягон камбудӣ пасисар карда метавонем. муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумие ки аз дуошона иборат мебошад, бо дастгирии падару модарон ва шӯъбаи маорифи шаҳр бо куллӣ таъмир карда шудааст. Замистонгузарониро дар муассиса назм ба роҳ монда, тамоми муассиса далезҳо, тирезаҳои синфхонаҳо бо клёнка маҳкам карда шудагиянд. дар синфхонаҳо печкаҳои радиаторҳо мавҷуд аст. мо барои гузарондани зимистони имсола ҳаматарафа омода ҳастем. ҳамаи синфхонаҳо бо печҳои аловӣ таъмин буда, тамоми синфхонаҳо шишабандӣ карда шудааст. мо барои зимистони имсола 4 тоннаи 100 килограмм ангишт захира намудем, 5 метри кубӣ ҳезум захира намудем. мо боварӣ дорем ки зимистони имсоларо бо хубӣ пасисар менамоем. чӣ хеле ки маълум гашт, дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода иҷрои худро ёфтааст. масъулин ният доранд дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020 ва 2021ро бо муваффақият гузаронанд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти Навид.